ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бо дуруд бародарон ва хоҳарони азиз, рӯзҳои иди Қурбон наздик омадеста, мо бояд тайёрӣ бинем ва чӣ хеле ки имом Ғазолӣ гуфт дар тафсири ҳадиси ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам, ал-илму фаридатун ала кулли муслимин ва муслима, ки яъне илм хондан, илм омӯхтан и фарз аст барои ҳам мард, ҳам барои зан. Дар тафсири ҳамин ҳадис имомон мегӯянд ки мисол ҳамон илме ки мисол ту дар ҳамон муҳтоҷӣ ва зарурат дорӣ, барои ту фарз омӯхтанаш. Вақте ки имрӯз рӯзи иди Қурбон наздик омадеста, мисол барои гӯсфанд киштан ё барои қурбонӣ кардан, барои ид намоза хондан ё намозҳои панҷгонае ки мо ҳар рӯз мехонем, барои мо фарз аст ки илми и дар мо бошад. Барои мо фарз аст ки илми дини худмона ҷустуҷӯ кунем. Барои чӣ? Барои саодату хушбахтӣ ҳам и дунё ҳам у дунё. ҳабиби Худо гуфт алайҳи салату вассалам: ман ваҷада саатан фалам юдаҳҳа фала яқрабанна мусаллана. Он шахсе ки имконият дора ӯ қурбонӣ намекуна, ба ҷои намозхони мо наздик нашава. ҳадисҳои ҳабиби Худо аст алайҳи салату вассалам ки мисол он шахсе ки қурбонӣ мекуна, мӯи ҳар як тори мӯи ҳами гӯсфанд, шохушу хунушу ҳама ҳами чӣ мешава? Савоб мешавад дар китоби аъмоли ҳами банда. мағфирати гуноҳош мешава. Саодати ин он дунёш мешава дар чӣ? Дар қурбонӣ карданаш. Вақте ки мо қурбонӣ мекунем, мисол бисёр саволҳо аз тарафи шумо ҳаст. Масалан, вақте қурбонӣ кардем, ҳамин гӯшта мо чӣ кор кунем? Гӯшта беҳтарин корш ин се тақсим кардан. Як тақсимша мисол ба бечораҳо метем, дуюм қисмша ба хешу тавору ба ҳамсояҳо метем, сеюм қисмша метавонем дар хонаи худмон бимонем. Не ки агар шахс худаш муҳтоҷ боша, метавонад тамоми гӯшта дар хонаи худаш бимонад. аҳамият бутен ки ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам вақте ки бо ҳамсараш, бо завҷаш Оиша разияллоҳу анҳа якҷоя буданд, қурбонӣ кардан, як бечорае омад. Модармон Оиша разияллоҳу анҳа як қисми ҳамин гӯшта ба ҳамон дод. ҳабиби Худо гуфт алайҳи салату вассалам: е Оиша разияллоҳу анҳа, чӣ монд ва чӣ рафт? ҳазрати модармон Оиша разияллоҳу анҳа гуфт ки ҳамин қа қисми гӯшт мон додем рафт, ҳамин қа қисми монд. ҳабиби Худо гуфт алайҳи салату вассалам: не, он чизе ки мо додем ӯ боқӣ монд, ӯ моро дар охират интизор аст. Он чизе ки мо гирифтему истифодааш бурдестем, ҳамиро мо гум кардагем. ҳар чизе ки мо мехӯрем, мепӯшем, ҳамиро чӣ мекунем? ҳамин дунёда мо истифодааш мебарем, ҳамин дунёда мерава савобаш. Не ки ҳар чизе ки мо ба шахсҳои дига метем, савобшо дар охират мегирем. ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам бо дастҳои муборакаш қурбонӣ мекарданд. ва дуои беҳтарин, дуое ки мисол дар вақти қурбонӣ кардан, ҳамин дуоро бояд ҳар як шахсе ки нияти қурбонӣ дора, бояд ҳамин дуоро бихонад. Якум бор такбирҳоро бихонем. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, ла илаҳа иллаллоҳ, валлоҳу акбар, Аллоҳу акбар, ва лиллаҳил ҳамд. Баъд бояд дуошо бихонем. бисмиллаҳи, ба номи Худо, Аллоҳу акбар, Худо бузургай, Аллоҳумма минка ва лака. Парвардигаро, ҳамин гӯсфанд худ бар мо ризқ карди доди, ва минка ва лака, ва барои тай. Аллоҳумма тақаббалҳу минни. Парвардигаро ҳамиро айма қабул бифармо. дар қурбонӣ кардан бояд ниятмон холис аз барои Худо бошад. ҳабиби Худо гуфт алайҳи салату вассалам ки иннамал аъмалу бинният. ҳар як амал вобаста ба ният шад. агар нияти ту вақти қурбонӣ карданда гӯшт боша ё барои мисол барои нишон додан риё боша, ту савоби ҳамиро мегирӣ, ту савоб намегирӣ. ва чанқе ки нияти ту солеҳу аз барои Худо боша, ту савоби беканорро мегирӣ, ҳами дунёда, ҳам он дунёда. имтиҳони вазбин, имтиҳони вазбинтарин дар ки буд? Дар ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом, ки вақте ки дар дилаш муҳаббат ба фарзандаш Исмоил ки пайдо шид, парвардигормон холиқи бузург ки муҳаббата дар дилаш дид, чӣ кораш кард? Амраш кард ки бачада қурбонӣ кун. вақте ки бачаша бурд қурбонӣ кардан, шайтон чӣ кор кард? Васваса кард ки нака гуфта. ҳам ҳазрати Иброҳима васваса кард, ҳам ҳазрати Исмоила. не ки ҳазрати Иброҳим чӣ кор кард? алайҳиссалом санг партофт. чӣ ки дар ҳаҷ, дар ҷамарот санг мепартоянд, имрӯз мо санг мепартоем. не ки вақти ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом дар ҳамин шайтон санг партофт ки васваса накуна. дар кадом кор? дар коре ки бачаи дӯстдоштаринша, бачае ки сахт дӯсташ медошт, дар дилаш даромада буд, ҳамин бача аз барои Худо қурбонӣ куна. ва пеши ҳамаи малоикода ҳазрати Иброҳим нишон дод. як намунаши нишон дод ки дар дилаш фақат муҳаббат дар Худо аст.
خدا بزرگه، خدا رحمان و رحیمه، چیکار میکنه؟ ای بیهش یک گوسفند نازلش میکنه. وقتی که امتحان گذشت گوسفند قربانی کرد که امروز ما قربانی رو انجام میدیم. و شما سوال میتونید که کدام وقت آدم دا واجب میشه و قربانی کردن؟ قربانی کردن برای زن، برای مرد واجب میشه در آن لحظه‌ای که وقتی که در ایام قربانی مثل روز عید و بعد عید 2 روز دیگه وقتی که امکانیت داره. امکانیت امروز مثل غیر ای خانش، غیر ای